салому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. Каромат Шарипов роҳбари ҷунбиши муҳоҷирони тоҷикро, ки бо қарори додгоҳи Русия аз ин кишвар ихроҷ шуд, шаби гузашта ба Тоҷикистон фиристоданд. рӯзи 13 декабр гуфтанд, ки Шарипов соати 3 шаб ба фурудгоҳи Кӯлоб расид. вай аз Москав тавассути ҳавопаймои Сибир авиалинии ба Кӯлоб омад. Александра Медведова, вакили дифои Каромат Шарипов дар Москав, рӯзи 13 декабр гуфт, дар вақти гусели нафари таҳти ҳимояташ дар фурудгоҳ ҳузур дошт. вақте ӯро мебурданд, дастонаш баста буд. то минтақае ки иҷозаи рафтан буд, ӯро ҳамроҳӣ кардем. баъди рафтанаш дигар ҳеҷ иттилоъе аз ӯ надорем. умед дорам, ки дар Тоҷикистон барои худ вакили дифоъ хоҳад гирифт. масъулони фурудгоҳи шаҳри Кӯлоб дар мавриди ин ки Каромат Шарипов ҳамроҳии мусофирон аз бинои фурудгоҳ берун шуд ё аз тарафи мақомот боздошт гардид, изҳори бехабарӣ карданд. аммо баъзе аз наздикони Каромат Шарипов гуфтанд, ӯ тақрибан соати 4 саҳар ба вақти душанбе ба онҳо занг зад. фақат гуфт, ки ҳамроҳи мақомот ҳасту дертар тамос мегирад. мақомоти Тоҷикистон то ба ҳол дар ин бора ҳарфе нагуфтаанд. бародарони азиз, ба канали мо ҳатман обуна шавед. мо видеоҳои муфидро барои шумо пешкаш мекунем.